салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Zafira аст бародаро, соли 2007, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсалӣ, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро састаниш хеле ки мебинӣ тозаҳай матоъ, коробка ходовой 100%, задагӣ пистагӣ нестай, бензини холияй, газа дидагӣ нест, 4 баллони 80-90% дора бародаро, дедари пеш электропакет. хулоса мошин бе ягон расходи камлия, фақат мешини ҳай мекунӣ, қарор дора дар шаҳри Душанбе. нақша 75000 сомон гуфта истодай. Харидори аниқ боша биё ай пеш мегам мошина бина ҳай кунам, махурша савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатии бародаро Mercedes Benz C-класс. солиш 97, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро объемни кадагай, бензини холия, газ задагӣ нестай, матоъ, коробка ходовой 100%, задагӣ пистагӣ нест, 1 сол ҳуҷҷат, 1 сол танировка, электропакет дора, кондитсионер 100% кор мекунад. мошин бе ягон расходи камлия бародар, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нақша 67000 сомон гуфта истодай, бо савдо мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо бародаро грузовой Porter ҳастед. солиш 2008, сӯзишвориш дизел, кузоваш холодильник нест бародаро, ами обичняй. коробкаш механик, ҳолаташ хуб. хеле ки мебинем мошин тозаи, задагӣ пустагӣ надорад, састаниш бениҳоят хубай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Москва бародаро, нақша 430000 рубл мега. харидори аниқ боша, камтар муомиларам дора, варианти алишерам ҳаста ки ба притсеп бародаро дар Тоҷикистон, притсепое ки дар Тоҷикистон боша агар алиш мешавад. марҳамат, касоне ки харидор ҳастед ё ки притсепи алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана ватсап ҳам ҳастад, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. баллонош ҳолати хуб қарор дорад мошина. дигар мошин мо боша бародаро хечибек аста ки камтар дар пристагӣ будан. солиш 94, сӯзишвори гази бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ созе бародаро. мошин нарӯшка камтара кор дорад. мақсад ки ҳозир 100% гашта истодаед, на ходовой ҷошта заводил мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 20000 сомон гуфта истодаед, харидори аниқ боша, бо камтар муомила мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, мошин 8 моҳ ҳуҷҷат дорад, 118 сум дар корай. марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Opel Vectra B дути аста ки бародаро пристагӣ будан. солиш 98, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро синтез замок дорад, 5 та баллони нав, аккумулятори нав. мошин бе ягон расходи камбудия, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 38000 сомон мега. харидори аниқ боша, биё ай пеш мегам мошина бина, махурша савдош мекунем.
касоне ки харидор ҳастед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда зан занед маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Nexi солиш 96 сӯзишворӣ гази бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик ҳолаташ хуб чӣ хеле ки мебинем мошина мегӯяд состоянияш ҳамин хеле гази бензинаш кор мекунад мато коробка ходовой созаш 4 баллони 70% дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 11500 мега бародаро ахирон нарша дигар савдо намешавад илтимос мегӯяд беҳтар занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастед рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин хона замин квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародарони каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.